малика гӯшаки телефонро гузошту якбора баланд гириста дод зад. вой дод, шавҳарам маро тарк кард. ин лаҳза хоҳари малика ӯро ба оғӯш кашида тасалло дод ки ҳамаи мо мирандаем. худатро ба даст гир, худатро ба даст гир, либосҳои сиёҳ пӯшу тайёр шав, ҳамроҳ ба ҷанозаи язнаам меравем. зани якумаш аз дар боз пешамон накунад? Не, нахуд ки дар рӯзи ҷанозаам чунин рафтор намояд. малика то имрӯз бехабар буд ки ӯ барои шавҳари булҳавасаш зани ҳафтум мебошад. малика гумон дошт ки ҳамсараш ба ғайр аз ӯ боз як зани дигар дораду халос. онҳо либоси мотамӣ ба бар карданду ба хонаи ҳамсари аввалаи малика равона шуданд. малик имшаб аз дарди сактаи қалбӣ дар ҷойгоҳи хобаш вафот карда буд. вақте ки малика ба хонаи кундошаш омад, аллакай пеш аз ӯ 5 ҳамсари бо нигоҳи мусулмонӣ гирифтаи малик омада буданд. зани якуми малик, зани калонсоли пичасафед, рӯймоли сиёҳ ба сар, нола мекарду дам ба дам ба занҳои ношиноси мотамгирифта нигоҳ менамуд. ҳатто дар марги шавҳар ҳам рашк гулӯяшро фишор медод. малик аслан ронандаи камаз буд. зуд зуд ба ноҳияву деҳаҳои дурдаст сафар мекард. аз давраи ҷавониаш дӯстдори занҳои зебо буд. агар зани писандаш ояд, дигар сабру тоқаташро аз даст дода, ошиқи зору волаву шайдо мегашт. ба хотири ба даст овардани қалби он зан ба ҳама кор ҳозир буд. малик зоҳиран марди бо тану тӯши паҳлавонона буду бо абрувони пайвасту чашмони бодомияш дили ҳар як зану духтарро мерабод. кӯшиш мекард ки дар назди ҷинси латиф гапи ноҷое нагӯяд. ҳамсари якумашро дар давраи мактабӣ дӯст дошта хонадор шуда буд. зилола гумон мекард ки малик ӯро ягона дӯст медорад ва ҳаргиз барои дигар зан нигоҳ нахоҳад кард. аммо малик баъди 1 соли зангирияш бо духтари холаи ҳамсараш ошиқиро оғоз кард. ин духтари 18-солаи нозанин аз ӯ ҳомиладор шуду малик ноилоҷ пинҳонӣ аз ҳама ӯро ба никоҳи худ даровард. духтар санам ном дошту аз рашки зиёд боре ба хонаи малик омада бо ҳамсари якуми ӯ ҷангу ҷанҷол кард. зилола духтари холаи худро ба сифати зани дуюми шавҳараш дида дар ҳайрат фитод. қаҳр карда ба хонаи модараш рафт. аммо модар ӯро насиҳаткунон гуфт ки рав ба хонаи бахтат, ту зан ҳастӣ, агар мард хато кунад айб нест, мон зан гирад гирифтан гирад, бозгашта ба назди ту меояд. зилола бозгашт ба хонаи шавҳар омад. санам бо модари малик рафтуомадро сар карда барои хузуру хуштоманаш тӯҳфаҳои қиматбаҳо мехарид. дили онҳоро бо чизу пул ба худ гарм карда буд. барои ҳамин онҳо доимо зилоларо насиҳат мекарданд ки ин қадар рашк накун, ягон ҷои шавҳарат кам намешавад, ҳоло тамоми мардҳо зани дуюм доранд. зилола дигар монеа нашуда зиндагиро бо малик идома дод. ҳатто худро маҷбур мекард ки бо санам дугона шавад. аммо ӯ бехабар буд ки малик ин навбат дар сафар ба ноҳияи ҷиргатол рафта боз зан гирифта буд. ин занаш ҷамила ном дошту шавҳарашро дар ҷангҳои дохилӣ кушта буданд. ҷамила аз шавҳари аввалаш як писар дошту танҳо зиндагӣ мекард. малик ҳангоми борфарорӣ ӯро дар мағоза ки фурӯшанда шуда кор мекард диду бо як нигоҳ ошиқ шуд. гуфт ки зани якумаш хеле безеб асту доимо дар ҳаваси зани зебои сафеди бӯзбала мебошад. ҷамила ба суханони ин марди шаҳрӣ бовар карда розӣ шуд ки зани ӯ шавад. ҷамила ҳам гумон дошт ки барои малик зани дуюм аст. худи ҳамон шаби шиносоӣ малик як мулоеро оварда ҷамиларо ба никоҳи худ даровард. муддати 1 ҳафта дар ноҳияи ҷиргатол монд. санам аз рашк касал шуда ба хонаи зилола омад ва талаб кард ки маликро ёбанд. о ман қаравули малик нестам, куҷо буданашро ту медонӣ. гӯш кун духтари хола, ман зани якум ҳастаму ту даъво мекунӣ. аҷоиб, хуб мекунам, дар кор шавад туро сар медиҳад, гуфт санам. мебинем ки маро чӣ тавр сар медиҳад, даф шав аз ин ҷо. зилола аз мӯйҳои дарози санам қапиду ӯро кашолакунон аз ҳавлӣ бароварданӣ шуд. аммо зӯраш нарасид.
санам дастони ӯро газида гурехт. зилола аз дарди дастонаш дар қаҳр шуда аз паси санам чангол зада пояшро дошту худро ба болояш партофта аз гӯшаш газид. ана ба ту ҳайвон, ту газида метавонистаи во ман неми? сарте мурдам. ҳамсояҳо аз садои доду фарёди онҳо бохабар шуда омада ҳардуро аз чанголи якдигар халос карданд. малик бошад ин замон бо зани наваш буд. мӯи рӯи ҷамиларо таъриф карда қасам болои қасам мехӯрд ки чунин зани зебову нафисро бори аввал дар зиндагиаш вохӯрдааст. ҷамилаи бехабар аз булҳавасии малик аз суханони ширини ӯ хурсанд шуда қабат қабат гӯшт мегирифт. барои азизи дилаш манту пухта чойи гарм оварду ишвакунон гуфт: мардакҷон, акнун ки зану шавҳар шудем, бояд аз якдигар рози пинҳонӣ надошта бошем. боз кай меоед? ман дигар бе ту зиндагӣ карда наметавонам. ҳафтаи дигар наздат бо парвоз меоям. ба зани якуматон мегӯед ки маро никоҳ кардаед? албатта мегӯям. вай бечора касал аст. розӣ мешавад. малик дили ҷамиларо пур карда гашта ба шаҳр омад. зилоларо бо рӯи чашми кабуду кафида дида ҳайрон шуд. чӣ ҳодиса рӯй дод? боз мепурсӣ а? санамат омада рӯканон кард ҳамроҳам. барои чӣ? барои шумо. нафаҳмидам. барои он ки шумо як ҳафта ғайб задед, аз худ дарак надодед. ман мард ҳастам. ба зан ҳеҷ гоҳ сирри диламро намегӯям. малик ба назди санам омада ҷанҷол бардошт ки чаро ӯ беҳуда бо зилола ҷанг кардааст. чунки шумо маро фиреб карда рафтед. худат медонистӣ ки зилола зани ман аст. духтари холаатро фикр накарда бо ман гаштӣ. акнун сабр кун. сабр намекунам. агар нахоҳӣ чор тарафат қибла. хестед ки хоб астед. ман то мурдан шуморо азоб медиҳам. мани ҷавону шавҳарнодидаро ба доми худатон андохтеду имрӯз аз баҳри ман мебароед. ман писарамро сағира намекунам. малик дигар бо ӯ ҷанг накарду қаҳр карда ба хонаи зани якум омад. зилола қабоқ андохта бо ӯ гап намезад. малик аз ин дар қаҳртар шуда ба хонаи хобаш даромаду худро ба хоб андохт. рӯзи дигар малик бо мошинаш барои бор гирифтан ба мағозаи як дӯсташ ба ноҳияи ҳисор равона шуд. ин дӯсташ баъди борро ба мағоза тақсим кардан ӯро ба хонаи хуштомонаш таклиф кард. хоҳарароси дӯсташ ки нав аз шавҳар ҷудо шуда ба хонаи падар баргашта буд, ниҳоят зебову диданӣ буд. малик чашмонашро бозӣ даронда ҳангоми обрӯзии духтар ба дастонаш оҳиста гуфт ки духтари парӣ, чӣ ном дорӣ? номам гулчера аст. дар ҳақиқат гул будаӣ. диламро бурдӣ бо як нигоҳ. нахот? бале. ба рустам мегӯям ки ин қадар қайсингили зебо доштаиву аз мо пинҳон мекардаӣ. баъди зиёфат малик ба гулчера чашмакие карда ишора кард ки боз бармегардад. баъди 3 рӯзаш аз дӯсташ хоҳиш кард ки хоҳарарӯзашро барояш хозгорӣ кунад. охир ҷӯраҷон, ту худат ку дар шаҳр 2 зани бадрашк дорӣ. хоҳарарӯси маро гирифта чӣ кор мекунӣ? бовар кун рустам, ошиқи беқарор шудам. дигар дилам тоқат намекунад. гулчера танҳо аз они ман аст. майлаш, ба хотири дӯстиамон ман ӯро бароят хозгорӣ мекунам. баъд дар куҷо зиндагӣ мекунед? дар хонаи модараш да? ман аз куҷо хона дорам? гулчера ки мафтуни чашмони ошиқкуши малик гашта буд, зуд розӣ шуд. 2-3 нафар ҷӯраҳояшро оварда зиёфат доду гулчераро никоҳ кард. бо гулчера 2 рӯз зиндагӣ карду гуфт ки ба дидорбинии зани якуму фарзандонаш ба шаҳр меравад. гулчера бовар дошт ки ӯ барои малик зани дуввум мебошад. малик ба шаҳр омада худро хастаҳол рӯи бистар партофт. аммо зилола наздаш омада фарёд кард ки кадом зане ӯро дар дами дар пойда истодааст. вақте ки малик ба ҳавлӣ баромад, ҷамиларо дид. дар ҷояш карах шуда саволомӯз ба ӯ нигарист. салом мардакҷон, пазмонат шудаму омадам. аммо ин занат ин қадар бадрашк будааст ки маро ба даруни ҳавлӣ роҳ надод. берун баро гап мезанем. вале зилола пешдастӣ карда омаду аз гиребони шавҳараш дошта дод зад. инаш боз кӣ аст? охир ту ин қадар булҳавас ҳастӣ? сарте гиребони маро.
вагарна ҷавобатро медиҳам. рав аз ин ҷо. зилола аз суханони тақдирсози шавҳар якбора тарсида ба хона даромад. гӯширо гирифта ба Санам занг зад. алло, чӣ хеле хубам, чӣ мегӯӣ духтари хола? рӯзам ба сарат омад. биёву зани савуми Маликро бубин. чӣ? оҳа, биё. Санам сару семавор бо хилати хонагӣ давида ба кӯча баромаду мошини кирояро манъ карда ба сӯи хонаи Малик раҳсипор гардид. Малик бо Ҷамила дар назди кӯчаи ҳавлияшон истода суҳбат мекард. ҷамилаҷон, чаро напурсида омадӣ? охир шумо боре ба ман занг назадед, ҳоламро напурсидед. ман гуфтам ку корам хеле зиёд аст. ман шуморо дӯст медорам ва пазмон ҳастам. рав ба хонаат. ман ҳафтаи оянда меоям. майлаш, меравам. аммо шумо ваъда карда будед ки зани якуматон касал асту ба зани дуюм гирифтанатон монеа намегардад. аммо афсӯс. рав гуфтам, рав. ногаҳон мисли раъду барқ аз куҷои Санам пайдо шуду ба сари онҳо бо асабоният давид. ҳеланати шавҳардӯст, инҷо биё, ман мӯйҳоятро тор тор меканам. Санам ба эътирози Малик нигоҳ накарда бо мушту лагат ба шиками Ҷамила мезад. Малик девонавор ҳардуро аз ҳам ҷудо карду ба Ҷамила ишора кард ки зудтар гурехта равад. Санамро бошад кашола карда ба даруни ҳавлӣ даровард. росташро гӯй, Малик, инаш кӣ аст? ин зан як бечораи шавҳармурда аст. назди ман барои пул омадааст. дурӯғ гуфта истодаӣ, аз чашмонат маълум аст. не охир, ман танҳо туро дӯст медораму халос. аз ин суханони ширини шавҳар Санам каме ором шуду ӯро ба оғӯш кашида гуфт. мардакҷон, сахт дӯстат медорам. ту аз ман наранҷ. медонам, аммо илтимос ҳозир гашта ба хонаат рав. ман шаб меоям. рост? бале, меоям. ягон хӯроки бомазза пас. бо ҷону дил. Санам бо ишваву ноз ба мошини кироя нишаста ба хонааш рафт. Малик сарашро дошту ба Зилола ки даруни хонаи хоб нишаста гирья мекард гуфт ки ягон ҳаби доруи зидди сардард биёрад. сарам мекафад занак. ягон аналгин надорӣ? аз ин хел занакбозӣ сари ҳама дард мекунад. бас будагист охир. диламро шикастӣ, ҳаётамро хазон сохтӣ. бас кун. аз гирьяву шикояти ту ҷонам ба лаб омадааст. хотири ана ин кӯдаконам бо ту зиндагӣ дорам. вагарна чӣ вагарна? бас кун Зилола. оби хунук биёр. Малик об нӯшиду ба ташноб даромад. баъди обозӣ кардан либосҳои дигарашро пӯшида назди оинаи барқат истода худро таъриф кард. дар ҳақиқат мардак будаам. ин қадду басту чашмони маъшуқкушам тамоми занҳоро девона кардааст. дигар зан намегирам. худам ҳатто ҳисоб накардаам ки чанд то зани боникоҳ дорам. имшаб пеши Санамҷонам меравам. Зилола аз паси шавҳараш набаромад. қалбаш дард мекард аз бевафоии шавҳар. аламаш меомад ки замоне ӯро шавҳар дӯст дошта хонадор шуда буд. рашки хонасӯз вуҷудашро мисли зарбаи корд месӯзониду табаш хира мегашт. ба занҳои дигари шавҳараш мутобиқ шуда ӯро тақсим карданӣ набуд. Малик ба хонаи Санам омада рӯи кат дароз кашид. мардакҷон, чӣ ин қадар табатон хира аст? имрӯз сахт ранҷурам кардед, занҳои беақл. росташро гӯед, вай занаки қишлоқӣ кӣ буд? бечора занак хоҳари як дӯстам аст. шавҳарашро маъбас карданд. қарзпурсӣ омада буд. ту боши имкон надодӣ ки ман ҳамчун дӯсти ҷӯраам қадре ба ӯ пул кӯмак намоям. чаро ба худи ҷӯраатон пулро намедиҳед? ин мавзӯъ ба дилам зад. Малик субҳи солеҳон ман як тиҷорат дорам гӯён роҳи ноҳияи ҳисорро пеш гирифт. Гулчеҳра аз омадани шавҳар дар ин субҳ хеле хурсанд шуда зуд дастархон партофта ноништа тайёр кард. маликҷон, ман шуморо ёд кардам. ман ҳам гули ман. Малик тавре нақши марди меҳрубонро мебозид ки зан булҳавас будани ӯро пайхас намекард. ин занҳо гумон мекарданд ки барои Малик ягонаву беҳамтоянд. то бегоҳӣ дар хонаи модари Гулчеҳра нишаст. сипас ба шаҳр гашта омад. шабона аз хастагии зиёд якбора хобаш бурду ҳатто ба Зилола
ним нигоҳе накард. зилола то субҳ филми туркии асри буҳашаматро тамошо карда, султони бисёрзанаро бо шавари худаш қиёс карда, зери лаб гуфт: ин қаҳрамони кино мисли шавари ман булҳавасу занакбоз будааст. модарам доимо мегуфтанд ки зиндагӣ бо марди булҳавас хеле мушкил аст, чунки дили булҳавас тану вақти мурдан тар мешавад. акнун барои зилола тану фарзандонаш вуҷуд доштанду халос. ӯ меҳрубониҳои давраи арӯсиашро пазмон гашта буд. аммо дигар малик он шавари болутфу ширинзабони пешина набуд. зиндагиашон ба ном мегузашт. малик баъди аз хоб соатҳои 10 саҳарӣ бедор шудан, даст рӯяшро шуста, аз зилола хоҳиш кард ки барояш либосҳои тозаро барои дар меҳмонхона пӯшидан омода созад. чӣ ба ягон ҷо сафар доред? оре, ба Панҷакен меравам. хуб шудааст. дар Панҷакен бо як тоҷири зардолуфурӯш доду гирифт дошт. ҳамин вақт санам занг зада гуфт ки имшаб ӯ зодрӯз дораду зиёфати калон ороста нест. чӣ хизмат кунам занакҷон? маликҷон, як $500 диҳед, харид мекунам. шумо ҳам бояд бошед. дугонаҳоям меоянд. ман ба Панҷакен барои тиҷорати зардолуқоқ рафта истодаам. пулро бошад ба назди хонаат рафта медиҳам. зилола ки ин лаҳза гуфтугузори шаварашро бо духтари холааш мешунид, ашки чашмонашро пок карда аз дил гузаронид. вақте ки ман зодрӯз дошта бошам, ӯ ҷанг мекунад ки пул надорад ва зодрӯзро қайд кардан ҳаром аст. аммо ба ин зани дуюмаш пул медиҳад ки зиёфат фароҳам оварад. малик шабона ба Панҷакен расиду дар меҳмонхона ҷой гирифт. дар роҳрави меҳмонхона ногаҳон чашмаш ба духтараки тахминан 20-солаи мавзунқомате афтод ки дар дасташ як табақ мева ба ҳуҷрааш медаромад. ӯ пешдастӣ карда гуфт: мисли парии афсонавӣ пайдо шудед. аз кадом ҳурони биҳишт ҳастед? кош мисли суханони шумо ман зебо мебудам. хандида дандонҳои тиллоиашро нишон дода гуфт духтарак: дар ҳақиқат парӣ ҳастед. ман дар ҳаётам бори аввал чунин духтари зебову тоҷикро мебинам. аз куҷо ҳастед? ман аз хуҷанд ҳастам. ман бошам аз душанбе. номам малик. номи ман мавзуна аст. дасташро дароз карда гуфт мавзуна: истед, ман табақи меваатонро аз дастонатон гирам. малик табақро гирифта ба ҳуҷраи мавзуна даромад. онҳо то поси шаб суҳбат карда нишастанд. аммо духтар намехост ки малик ба ҳуҷраи худаш равад. ҳамин ҷо хоб равед. ай бастохир, ман марди ҳалолу покизаам. ман ҳам духтари бахтсӯхтаи танҳо ҳастам. шавҳарам дар даври моҳи 8 арӯсиям ба садама дучор шуда вафот кард. мани ҷавон танҳо мондам. зиқ нашав. ман ҳозирам ки худи паго туро никоҳ карда гирам. аммо ман хона надорам. зану кӯдаконатон чӣ? туро ба сифати зани дуюм мегирам. ман 100 бор розӣ ҳастам. малик пагоаш ба воситаи дӯсташ рафта, як муллоро оварда мавзунаро ба никоҳаш даровард. бо мавзуна ба хонаи падару модари ӯ ба хуҷанд рафтанд. муддати 1.5 ҳафта дар хонаи онҳо зиндагӣ карданд. мавзуна гуфт ки кам кам ба табибӣ машғул аст. малик баъди 1.5 ҳафта ба Панҷакен омаду зардолуқоқро арзон харида ба Душанбе баргашт. санам худи ҳамон рӯз талаб кард ки шавҳараш шаб дар хонаи ӯ бошад. гулчеҳра бошад дам ба дам телефон карда мегуфт ки ҳомиладор шудаасту ӯро дидан мехоҳад. малик телефони мобилиашро кушту баъди дидорбинӣ бо фарзандонаш ба Зилола гуфт ки ба хонаи як дӯсташ ба тӯй меравад. санам ӯро бо дастархони пурнозу неъмат интизор менишаст. шабона ӯро маҷбурӣ аз хоб бедор карда пурсид ки чаро ин қадар мехобад. уф, безор кардед. мегуфтанд ки дузанаро ду бари рӯяш сиёҳ аст. бовар намекардам. о магар кӯкалан кардед? дар Панҷакен ба кор машғул будам, мефаҳмӣ? хоб рав. хоб надорам. малик ҳайрон ба чеҳраи ҳамсараш дида дӯхту пурсид: чиҳо гуфта истодаи худ ба худ? ҳеҷ чиз, илҳоми сурудхониам омада истодааст. санам, илтимос хоб рав. ман сахт хаста ҳастам. як чойи гарми сиёҳ дам кунам? майлаш. санам давида рафта чойи дуо хондагии фолбинро оварда як каф гирифту чой дам кард. боз зери лаб гуфтан гирифт: аз дар дароя хар шавӣ, агар гӯям мешинем,
агар гӯям мур мемурӣ, аз дар дарои харӣ, аз пешам равӣ дарчарӣ. пеши ҳамсараш чойники чойро дам карда монду гуфт: маликҷон, илтимос як чой нӯшед дар ҳамин нисфи шабӣ? безорам кардӣ. ман медонам ки шумо дар Панҷакент боз ба ягон зан ошиқ шудагӣ ҳастед. не, ман рости гап аз занҳо безор шудаам. кошки ин хел бошад. ин хел нагӯй. малик баъди чойро нӯшидан боз ба ҷойгаи худ ғелиду лаҳзае нагузашта хобаш бурд. санам хурсанд шуд ки шавараш чойи дуохондагиро нӯшидааст. малик субҳ аз хоб хесту ҳис кард ки сараш сахт дард дорад. вақте ки санам пешаш дастурхон кушод, ба назараш намуд ки парии афсонавиро дида истодааст. азизи ман, ин қадар хушрӯ шудаӣ? навдидедми маро? чӣ, то ин қадар вақт безеб будамӣ? аммо имрӯз аз ҳад зиёд зебо шудаӣ. кани инҷо биё. санам аз дилаш гузаронид ки чойи фолбин дуохондагӣ ба ҳамсараш фоида кардааст. он рӯз малик ба хонааш нарафт. аммо шаби дароз қай карда меъдааш месӯхт. санам, мемурам чия? чӣ шуд ба шумо? шояд гӯшти бирён кардаам сахт буд? сахт набуд, аммо ким чӣ хел меъдаам сӯзиш дорад. ин ҳолат аввалин бор ба ман рӯй дода истодааст. тоқат кунед мардакҷон, ман ҳозир як чойи гиёҳӣ тайёр мекунам. менӯшаду сирп сиҳат мешавед. ногаҳон телефони мобилии малик занг заду гӯшакро бардошт. лабай, тинҷӣ аст охир? биёям? ҳозир меоям. санам хавотир шуда пурсид ки чӣ ҳодиса рӯй додааст. зилола мегӯяд ки аҳволи писарчаам бад шуда табаш баланд шуда истодааст. кош зилола мемурду сарат бе зилола мемонд. малик савори мошин ба сӯи хона раҳсипор гардид. дар ними роҳ духтараки ҷавонеро дид ки дар истгоҳ меистод. дили одат карда балои ҷон мошинашро боз дошту пурсид: духтараки зебо, дар гулчеҳра ба рақами малик занг мезаду ҳамеша онро машғул дар меёфт. малик бошад дар
малика гуфт ки ӯ духтари ҷавон асту дар он сурат падару модараш ба издивоҷи онҳо розӣ мешаванд ки агар малик ӯро тӯй кунад. малик розӣ шуду гуфт ки ба шарте ӯро